марди 50 солае дар роҳ гашту гузор мекард ва ногаҳон чашмаш ба як тифлаки тахминан 3-4 солае бо либосҳои кӯҳнаву фарсуда афтод, ки саргарми бозӣ буд. мард оромона наздаш рафту дар канораш нишаста ба завқ ӯро тамошо кардан гирифт. тифлак вақте ки инро мушоҳида кард, ҳиҷолатзада гашту сокит шуд ва нигаҳ бар мард карду гуфт: амакҷон, тинҷист? оё коре доштед? мард аз шунидани садои дилнишини кӯдак ба гирья омаду гуфт: на, аслан коре надорам. маълум шуд ки мард ҳанӯз фарзанддор нашудааст. дар ҳамин айём мард гашту бо писарак суол кард: охири он бор кай гирья кардӣ? писарак гуфт: дирӯз пеш. мард ҷавоб дод: сабабаш чӣ буд? писарак мегӯяд: амакҷон, 2 рӯз пеш вақте ба берун баромадам, кӯдаки ҳамсояро дидам, ки ҳамроҳи падараш бозӣ мекард. манро ҳам завқманд омад ва давон давон ба хона рафтам. вақте ба хона расидам, дидам, ки мутаассифона худо раҳмати падарам набуд. ин замон сидқан гиристам.